дарки ҳисси баланди ватандӯстӣ, масъулияту муқаддас шуморидани хоки поки ватан ва шукӯҳу шаҳомати чорабинии тантанавӣ гусили ҷавонони синни даъватӣ аз шаҳру ноҳияҳои вилоят, ки бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва комиссариати ҳарбии вилоят дар амфитеатри назди қасри Арбоб баргузор гардид, аз вуҷуди ҳар ҷавонмарди ғаюру далир, волидайну пайвандони онҳо ва намояндагони аҳли ҷомеа сарчашма гирифта ба ин ҳамоиши ватанпарварӣ арзгузорӣ ба марзу буми Тоҷикистони соҳибистиқлол шукӯҳу маънии тоза бахшид. дар чорабинии гусили тантанавии ҷавонони вилояти Суғд беш аз 10 000 нафар намояндагони аҳли ҷомеа, падару модарон, аҳли илму фарҳангу зиё, собиқадорон, занону ҷавонон ширкат варзиданд, ки ин ҷавонони бонангу шуҷоъ фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондии олии қувваҳои мусаллаҳи кишвар, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо амри дил, ҳисси баланди ватандӯстию сарбаландии қабул ва иҷро менамоянд. хизмати ватан модар, ҳифзи хоки поки ватан, дастовардҳои истиқлолият, нангу номусу шарафи фарзандӣ ва садоқату матонату шуҷоат аз он далолат медиҳад, ки ҷавонони сарбаланди кишвар ба ин ватани маҳбуб муҳаббати хоса доранд ва ҳимояи марзу буми онро аз зумраи мақсадҳои асосии худ медонанд. иттилоъ дода шуд, ки фароҳам гардидани шароити хуби хизмат дар қисмҳои низомӣ, бурдани корҳои тарғиботӣ, ватандӯстӣ ва тарбияи дурусти фарзандон боис ба он гардидааст, ки нақши даъвати баҳорӣ дар ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ пурра иҷро ва ҳамзамон дар ҷамоати деҳоти Ворух, Чоркӯи шаҳри Исфара, ҷамоати деҳоти Шинг, Халифа Ҳасан, Хурмӣ, Саразм ва Фароб дар шаҳри Панҷакин, ҷамоати шаҳраки Зарафшон ва Шамтучи ноҳияи Айнӣ, ҷамоати деҳоти Ҳаёти Нави ноҳияи Ҷаббор Расулов, ҷамоати Ғончи ноҳияи Диваштиҷ ва ҷамоати шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон нақши даъвати баҳориро таъмин намуданд. ман Раҳматзода Хайём, сокини ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ, соли 2020 ба донишгоҳи миллӣ дохил шуда, соли 2024 хатм намуда ва баъди хатми донишгоҳ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил шуда барои ватани худ содиқона хизмат менамоям. яке аз воситаҳои ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, пурзур намудани тадбирҳои тарғиботӣ, дарсҳои омодагии дифоъи ҳарбӣ, чорабиниҳои шиносоии ҷавонон, падару модарон бо шароити қисмҳои низомӣ, хабаргирии сарбозон дар қисмҳои ҳарбӣ ва боло рафтани сатҳи омодагии ҷавонон ба хизмат дар артиши миллӣ равона гардиданд. ҷавонони шуҷоъву далери ватан бо дарки мафҳумҳои соҳибистиқлолӣ, озодӣ, ватан модар, ватандӯстӣ ва ҳифзи ҳар зарра хоки поки муқаддаси ватан назди худ мақсад гузоштанд, ки қарзи шаҳрвандии худро бо сарбаландӣ иҷро менамоянд. ман фахр мекунам, ки мо чунин ватани азизу маҳбуб дорем. мо ҷавонон уҳдадор ҳастем, ки ватанро ҳимоя кунем ва бо сари баланд баъд аз тамоми хизмат ба хона баргардем. дар чорабинӣ меҳру муҳаббат, ифтихору сарбаландии модарон ба ҷавонмардон бо иҷрои суннати гусели фарзанд ба хизмати ватан модар ба ҷавонони Тоҷикистон ифодаю таҷассум ёфт. намоишномаи фарҳангии ҳарбӣ ва ватандӯстии пурмуҳтаво ифодагари ғояю маънии тарбияи фарзанд дар рӯҳии ватанпарастӣ, парваридани меҳри ватан дар тану ҷони фарзанд, ҷоннисорӣ баҳри ҳифзи марзу буми муқаддас, ҳамеша бо ватан будан, парафшон намудани парчами миллӣ ҳамчун нишони арзгузории олӣ ба ҳувияту истиқлолияти миллӣ, ифодаи рукну оинҳои хоси ҷавонмардӣ гардид. муҳаббати беандоза ва меҳри беандоза нисбати ватан буд, ки айни ҳол ҳамсолони мо ҷавонони вилояти Суғд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон барои анҷоми қарзи фарзандии хеш раҳсипор гашта истоданд. ман аз номи кулли ҷавонон, кулли донишҷӯёни вилояти Суғд ба ин родмардони ватандӯст, ки бо амри дил ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ватани азизамон рафта истоданд, комёбӣ ва муваффақиятҳоро орзумандам. албатта ин ҳамаи моро низ ҳавасманд мегардонад ва мо ният дорем албатта баъд аз хатми донишгоҳ ба хизмати модар ватан рафта қарзи фарзандии хешро низ адо намоем. гузашти низомии аскарону сарбозони қисмҳои низомӣ ва нав даъватшудагон ба чорабинии гусели ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шукӯҳи хоса бахшид. ҷавонон бори дигар садоқат ба халқу ватан ва президенти мамлакат, сарфармондии олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён доштанд. дар маросими гусели тантанавии ҷавонон дар амфитеатри қасри Арбоб ифтихору сарбаландии аҳли ҷомеаи вилояти Суғд ифода ёфт, ки чунин ҷавонони баору ватандӯст, ғаюру далер шоистаи хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд.